Toyota Corolla соли барориш 2012 дӯстони азиз. Мани намуд аскафои мошин, мани намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, мана центр замок, коробкаш автомат, титроник, мани чӣ хеле ки дида истодед. CD плеер монитор дорад, пробегаш 84,000 километр пробег. яъне мошин камтар гаштагӣ. манин боз люкам дорад дӯстони азиз. манин ҳолати салони қафои мошин мотор 2 сӯзишвориш бензин, газ бензин буда. газаш евро 4. расход чӣ қадар газ киди? расходаш 10 та газ киди 105-106 километр мегардад дӯстони азиз. мани ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истодед. нархи мошин 110,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 792 22 88. дӯстони азиз, мани мошин навбати мо Феррари солаш 2012. чӣ хеле ки дида истодед, харидоро зиёд тамошо доранд. мани намуди берунаи мошин дӯстон. мани намуди берунаш. мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салонаш 4 электропакет, ойначаҳои пешам электро, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. пробег ҳозир мефаҳмем. пробегша 73,000 километр пробег. ҳай ҳолати салонаш чӣ хеле ки дида истодед. сиденияшам кожин мебошад. ҳай ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, мотораш 2 сӯзишвориш бензин. расходаш 8 литр 10 литр ва 100 километр мегардад. мана ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 988 68 89 98. Hyundai Sonata соли барориш 2010 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аскафои мошин. ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок дӯстони азиз. мани ойначаҳои пеш электроника мебошад. коробкаш автомат, титроник, дута сиденияҳои пеш обогрев сидени ва инҷа монитор, CD плеер дорад. пробегаш калиташ старт-стоп будааст. пробегаш мефаҳмем. пробегаш 153,000 километр. мани ҳолати салони мошин бо сиденияш лифт дӯстони азиз. мани ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешавем, сиденияш кожа мебошад, кожини сиёҳ. мотор 2 сӯзишвориш бензин. расходаш 10 литр ва 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин.
нархи мошин 95000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 776 06 50. Honda CR-V соли барориш 2007. мошин вагонӣ мебошад. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, дутта сиденияи пеш обогрев сидения, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 385000 километр пробег дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин боз сиденияш лифт. мани ин сидения лифт хеле ки дида истаред. мани ҳолати салони қафои мошин. аболи сидения мерехи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. мотор 2.4 сӯзишвориш газ бензин дӯстони азиз. газ киди расходаш 10 газ киди 100 мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 882 1000. Opel Ashke соли барориш 2006 дӯстони азиз. мошин вагонӣ мебошад. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ойначаош электроника, яъни коробкаш механика, CD плеер дорад, сентр замок дорад дӯстони азиз. пробегаш 251000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. мотор 1.6 Екотек сӯзишвориш бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. берун аз чар боз зиёдтар. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 850 18 18. Lexus RX 350 соли барориш 2014 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷаттош 1 солина мебошад. иҷозати махсус ва санҷиши техникӣ 1 солина дорад. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳам дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаош электроника, коробкаш автомат, титроник, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. калиташ старт стоп дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин сиденияш лифт бо сидения обогрев. ман инҷа люкам дорад. қафош майбина. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 3.5 сӯзишвориш бензин. расходаш 15-16 литр ба 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 300,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 3 4 0.